дар партави сиёсати инсондӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти ғалаободи деҳаи меҳнатободи ноҳияи Хуросон бо ташаббуси соҳибкори муваффақ Исмоил Маҳмадзоир барои сокинони 6 маҳалла, ки дар он 610 оила зиндагӣ мекунанд, хати оби нӯшокӣ кашида шуд. То имрӯз 4000 сокинони деҳаи меҳнатобод аз норасогии оби тоза танқисӣ доштанд ва дар як муддати кӯтоҳ мушкилии онҳо пурра бартараф гардид. Бо мақсади ба гардиши кишоварзӣ ворид кардани заминҳои бекорхобида, бо саҳми ватандӯстонаи соҳибкори хайрхоҳ Исмоили Маҳмадзоир 542 гектар низ обёрӣ гардид. Барои обёрии 47 гектар замини назди ҳавлигии сокинон низ тадбирҳои муҳим амалӣ карда шуд. иқдоми саривақтии соҳибкори саховатпеша Исмоили Маҳмадзоир имкон фароҳам овард, ки мушкилоти чандинсолаи сокинони деҳаи меҳнатободи деҳоти ғалаобод бартараф гардида, сатҳи зиндагиашон тадриҷан баланд гардад. Маврид ба ёдоварист, ки ин иқдоми соҳибкори ватандӯст Исмоили Маҳмадзоир дар доираи татбиқи барномаҳои 10-солаи байналмилалии амалиёти об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 дар самти беҳтар намудани сатҳу сифати зиндагии сокинон амалӣ карда шуд. Бояд тазаккур дод, ки мушкилии чандинсолаи сокинони маҳаллаи меҳнатободи деҳоти ғаллазори ноҳияи Хуросон дар самти таъминоти оби нӯшокӣ бо амали ҷавонмардонаи соҳибкори саховатпеша Исмоили Маҳмадзоир ҳалли худро ба пуррагӣ пайдо намуд. Марҳила ба марҳила ҳаллу фасли масъалаҳои марбут ба таъминоти аҳолӣ бо оби нӯшокӣ дар мамлакат зери таваҷҷӯҳи бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, таи солҳои охир дар ин самт бо татбиқи барнома ва нақшаҳои ҳадафманд тадбирҳои муҳими бомаром амалӣ гарда истодааст. об сарчашмаи безаволи ҳаёт ва манбаи покиву сафову саломатӣ буда, савоби об додан ба як ташналаб аз савоби нон додан ба даҳҳо одами гурусна бузургтар аст. мардуми мо чандин сол буд ки дар орзуи об буданд. ман аз хушбахтӣ шояд ки амин лаҳза дар ҳаяҷон бошам ва аз номи тамоми бошандагони деҳаҳое ки дар мо зиндагӣ мекунанд, аз номи тамоми мардуми деҳа миннатдории беназири худро ба яке аз соҳибкорони ҷавон Исмоил Маҳмадзоир мерасонам. худованд ҳамин Исмоилҷона баракат батия, чунки ки ина дар ҳамин ноҳияи мо, хусусан дар ҳамин қишлоқи мо ина обро овард. хоб ина ободӣ меша, худо хоҳад дарахт мекоранд. мисол бигирем ки мана зироатҳои пахтагимон, хоб дигар чиҳомона, хоб бигирем ки об мемонем. худованд ҳама вақт ин ҳамхели ҷавонҳоро ку худованд баракат батаю пешрав. имрӯз заминҳои ташналаби деҳаҳои низомӣ ва меҳнатобод обёрӣ мегарданд. ташаккур ба соҳибкори муваффақу ҷавон Исмоили Муҳаммадзоҳир мегӯем, ки кӯмак ба мардуми диёри мо кардаанд. мо ина молову ҳайвоноту ҳама чизо интизори об буданд. дарахтҳо дар пешои хонаҳомон ҳамаш қоқ шуданд. худи худам медонам ки дар дари хонам 4 мағзои калон доштам, аҷавр биовира қоқ шуд. ана имрӯз мо интизорем раҳмат ба ҳамин шахсое ки дасти дароз карда, ки ёрдам кардистанд мора. худои таоло умри дароз батиашону файзу ба бараката дар хонаҳошон ато кунад. خدایا که این جوانی که در ما کمک کرده، خصوصا به جناب عالی در ما دسترسی کرده، این در این دشت که ما به آب به چی گشته بودیم، این جوان مثالی گفت که ما د کمک کرده و آب ما د راحت کرده. خدای تعالی صدقه های کردگیشان قبول بگردانه. همه در همین تاجیکستانی ما گلگل شکفان باشن. آمین. الله اکبر. امیر روز همین قومی آدمای جمع شدگیان همه منتظری آوان. این گودکا، کلونا، مردکا، مستفیدا همه جمع شدگی ها منتظری آوان. مخصوصا خودم زمیندار بودم، خواجگی دهخانی داشتم. 4 گکتار 2 گکتار باغ داشتم. درختام هم قاق شدن. 2 سال 3 سال ما ماشین که تی آورده و دادم، نکم نشد. همش قاق شد.
حال ما منتظر اویم همین لحظه او میایم ما شادی کده خودمان در کرته ها ما نگنجیده انتظاری اویم که او میایم حاجی گفته بگوده کلان مایده انتظاری او که شدیم. رحمت به پرزیدنت ما، رحمت به همه جوانایی که همه را ما یاردم کده ایستادگیان.